салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё барселона баъд аз се бозии ноком ниҳоят барса ғалаба кард, лекин бадтарин дастаи ла лига ба дарвозаи моҳ ду гол зад. Алмерия осон аз прессинги барса мебаромад ва ин корро бо ду пас анҷом медоданд. Мо дар бозии навбатии барса мушкилиҳои дигарро дидем ва дар ин видеои худ ба таҳлили он талош мекунем. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барселона дар ин бозиам ду тайми гуногун гузаронд. дар қисми аввал чун ҳамеша имкониятҳои зиёди голзанӣ созмон дод, аммо танҳо як гол зад. ман намефаҳмам чӣ гуна дастаи рақиб дар аввалин ҳамла ё зарбаш ба задани гол муваффақ мешавад. дар ҳамла имкониятҳо истифода намешавад. ҳимоятгарон аз уҳдаи бартараф кардани як контрҳуҷуми рақиб намебароянд. масалан дар голи якуми Алмерия хати офсайдро қабида натавонистанд. боз беҳтарин дифоъгарамон Араухо ҳамин оддитарин қоидаро риоя карда наметавонад. ҳимоятгари марказӣ дар бозии дуюм ба иштибоҳ роҳ медиҳад, аммо ман андеша дорам ки ӯро ба қавле подставид мекунанд. биёед аввал ба ҳаят шинос шавем, баъдан ҳар як паҳлӯи бозии дастаро таҳлил мекунем. хави ба фарқ аз бозии охир бо Валенсия ки дар он имтиёз аз даст додем, се тағйирот дар ҳайати асосӣ ба амал овард. ба ҷои Кунде, Де Йонг ва Педри ки ду нафари охир бозингарони хеле фаъол мебошанд, Кристенсен, Роберто ва Лопес аз дақиқаҳои аввал ба майдон омаданд. дарвозабон Иньяка Пеня, ҳимоятгарон дар ду канор Балде ва Кансело, дар марказ ҷуфти нав бо Араухо, Кристенсен, дар маркази майдон Гюндаган, Сержи Роберто, Лопес, дар ҳамла Феликс ва Рафиня аз ду канор, дар марказ боз Роберт Левандовски. ман аз бозингари полшагӣ дар ин бозӣ аз ҳама бад буд, ба фарқ аз ӯ Роберто қаҳрамон шуд. тарбиятгирандаи худамон аз захира дар ҳайати асосӣ имконият пайдо кард ва онро истифода бурд. Робертам як бор ба захира равон карда шавад, шояд ба ҳуш ояд. Де Йонг дар ин бозӣ бо сабаби дисквалификатсия иштирок карда наметавонист, дигарон ҳама иллати ҷароҳат. талафот хеле зиёд аст, аммо Алмерияи заифтаринро бо ҳамин ҳайат шикаст додан шарт ва ҳатмӣ мебошад. Алмерия дар 5 бозии охири худ мағлуб мешавад. моҳи октябр мураббӣ иваз карданд, вале бо ӯ фақат 2 хол ба даст оварда шудааст. тасаввур кунед ки чунин дастаи заиф дар майдони дастаи каталонӣ 2 гол мезанад ва метавонист Барсаро аз 2 имтиёз маҳрум намояд. хайрат ки Сержи Роберто дар нишон гирифтан хато накард ва дастаро наҷот дод, гӯем ҳам хато намешавад. бо голи Рафиня ва посухи Алмерия тавассути голи задаи Баптистау дастаҳо ба танаффус рафтанд. дар ҳамин ҷо мехоҳам ба як сухани хави таваҷҷӯҳ кунам. ӯ гуфт ки Барса агар ҳамеша надавад, осон натиҷа ба даст оварда наметавонад. пештар ин хел набуд, махсусан дар даври худи хави усули бозии Барса фалсафа тағйир меёбад ва аз як су бозии даста тамошоӣ аст, лекин ба ин то одат мекунанд ки имтиёзҳои зиёд аз даст меравад. имконотҳоро истифода кунанд, ҷароҳат камтар бошад, Барселона метавонад дилхуд дастаро осон шикаст диҳад. дар қисми дуюм дарҳол Ферран Торрес ба майдон омад ва зарбаҳои хафноки дастаро дар 45 дақиқаи нав ӯ мезад. зарбаҳои Левандовскиро дарвозабони Алмерия бармегардонд. голи дуюм ҳам аз зарбаи стандартӣ зада шуд. ин дафъа туби кунҷиро Роберто вориди дарвозаи Алмерия кард. бинед ки боз дар як контрҳамла рақиб голзада ҳисобро баробар мекунад. Иньяки Пеня вақте аз дарвоза берун омадан ба хато роҳ дод ва Алмерия ҳисобро баробар кард. охири ин бозиам тавре гузашт ки бевалидол намешавад. Кансело бо маҳорати инфиродии худ ҳамаи ҳамлаҳои Барсаро хафнок кард. Роберт Левандовски ҳатто ба дарвозаи холӣ гол назад ва ба тақдири бетолигии худ тан доду қафо омад то ин ки пас кунад дигарон гол зананд. ассисти хуби ӯро Роберто бехато истифода бурд ва барои Барса ин голи ғалабаовар буд. капитани даста, тарбиятгирандаи академия дар ин лаҳзаҳои мушкил худашро нишон диҳад ва натиҷаро таъмин кунад хеле хурсандиовар аст. дар охир Роберто ҳамчун ҳамлагар бозӣ кард ва метавонист голи дигар занад. Иньяка Пеня ҳам сейв кард, вагарна боварӣ кам буд ки Барселона имтиёз аз даст намедиҳад. хулоса Сержи Роберто дар ин бозӣ ба ҳамлагарон нишон дод ки чӣ гуна бояд имкониятҳоро истифода кард. дар ҳамин бозӣ ӯ дид ки чӣ гуна ҳама ҳатул аст, худаш рафту 2 гол зад. мухлисони Барселона
барселонаро бо ғалабаи мушкил табрик мекунам. Шумо аз ин бозии бачаҳо чӣ хулоса бароварден? Боз чӣ ё ин ки кӣ намерасад дар Барса? Ақидаҳоро дар комментария нависед. Ҳамчунин ба телеграм канали Барса тижи обуна шавед, зеро дар он ҷо хабарҳо зуд мебароянд ва шумо метавонед он хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канал дар описаниеи ин видео. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.